Пизда тебе! ассалому алайкум бародари азиз, апау хуаро, падару модаро, умедворим ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастен. Алои меҳрубон ҳар ҷое ки бошен, соғ ва саломат бошен. Бародари азиз, апау хуаро, падару модаро, дирӯз як наворе биромад ки мақсад субҳаналлоҳ ход мусалмон, ход ғайри мусалмона ин навор ҷигароша пора-пора кард. Яъне ки ҳамун бадбахте ки ҳамун фарзанди мову шумо ҳаст. фарзанди мову шумо ҳаст ки яъне ки ба қатл расондаш. Худованд раҳмати мағфиратш кунад. Вай тифли бегуноҳ ҳаст. Иншаллоҳ ки ҷои ӯ ҷаннатулфирдавс аст. Аллоҳи меҳрубон дуо мекунем ки худованд аҳли оилаи ҳамура, семияи ҳамун фарзанда, модарша аллоҳи меҳрубон сабри ҷамил бита, ҳамдардии моро қабул кунен ва худованд падари ин додараки мора, яъне ки ранги фарзанд аст мода, худои меҳрубон раҳмати мағфиратш кунад ки яке аз мардҳои будастад ки хизматш дар ватан, дар миллат расидагӣ будастаем. Бародари азиз, ман дина ҳамин навор вақте ки биромад ба ман омад, расид, ҳамун где-то як чанд қапас ман дар расида, ман дар телеграмам партофтумаш. Дар ҳамуҷа бовар кунед дига худдорӣ карда натонистам, яъне ки гирья ҳам дар ҳамуҷа кардам. Бародаро, хела сахт аст ки дар ин хел моментҳо аз даҳанат ягон дашмони қабеҳ наброя, ягон чиз наброя. Ба ҳамун хотир мо худдорӣ кардем, қапидем худмона ҳамин хел ки мақсад як ором шем, спокой нишем, баъд биброем фикри худмона кунем. Фикри мо чи аст? Фикри мо ҳамин аст ки мақсад алҳамдулиллоҳ давлату ҳукумати мо ҳамин хел бахват аст ки нигаҳ кунем ки дар чанд қадар рӯже задан, ҳамара свият биромадан, яъне ки ӯ инсон ҷазои худша мегирад. Ин хел ҳолатҳо мешавад. Мо дур намерем бародари азиз. Мо например Фаластина нигаҳ кунем бародаро. Фаластина нигаҳ кунем, субҳаналлоҳ. ин ҳаррӯза ҳанами хел аст. Ҳанами чи хеле ки ҳозир дар Москва шид ҳамин корҳа ба чашми худтон диден, бисёриёт Фаластина намебинен. Яъне ки Фаластина намебинен. Ҳанами хел фикр кунем ки ҳаррӯза ҳамуани фарзандои мо мешаванд, бародарои мо мешаванд, ҳанами хел ҳодисаҳо шидистай. Аллоҳи меҳрубон раҳмату мағфиратшон кунад. Аллоҳи меҳрубон давлати моро айда бахват кунад. Аллоҳи меҳрубон онав шермардое ки дар ватан хизмат мекунанд, дар қудрат шиштагианд ки ҳанами хел чизоро пешгирӣ мекунанд ва хуни миллат намереза, худованд он бародароро умри дрози пурбаракат та. Бародаро бе ягон кунлесим, бе ягон мисусан. ҳамун мардҳое ҳастанд ки мо пака ҳанами хели гревонакомон чих, анавун соҳибмулко, соҳибдавлатое ҳастанд ки мо гревонакомон чих, алҳамдулиллоҳ мегем гаштаистем. Шукронаи Парвардигор, аввалаш худованд. Не ки нигаҳ кардаистам баъзе блогеро да иғво андохтестен, фалони блогер накарди, беҳмадон блогер. Охи накард, қаври оташ қатӣ накард. биё мо байни худмон оли созомадиро соз кунем. Нами ман видео накардам, например. Ин чикор мекунад? Чикор намекунад? Кардам, накардам. қаврам хати охи. шумо чӣ байни худтон мегирен, иғво меандозен, байни худтон медозен, ҷанг меандозен, байни худтон медозен, ана ту фалонӣ накардӣ, ана ту беҳмадонӣ накардӣ. То он вақте ки мо якдигар фаҳмӣ намекунем, ку байни худмон созомадӣ намекунем, анами хел хуни талошмон мекунад. бача видео кардӣ, хушбаҳолат видео кардӣ, 10 видео мекунӣ, 20 видео мекунӣ, 100 видео мекунӣ, хушбаҳолат видео кар. Не ки як чизе ҳастай ки ҳамин сухана бояд дониста гап занӣ. ҳамин сухана бояд дониста гап занӣ. ҳамон замон, ҳамон секунд, ҳамон минут ҳамин бародарои пасолис ва худо баракатшон та дар ҳамуҷа чих будан. Дар ҳамуҷа чих будан. Ҳамин бечораҳо дар ҳамуҷа рафтагӣ чих будан. Шарт нест бародарои азиз дар ҳамуҷа бигириву ба девнагӣ хита партоеву ба иш партоеву ба уш партоеву. Аввача шумо дидестен ки чӣ қадар катакатҳои мо ҳамин масъаларо дидестан, гап задистан. Ака биёен ҳамин ҳар як кадоми хитона ҳурмат эҳтиром кунем да.
просто сухани ман инамия ки фақат байни хитон иғвоандозиро бас кунен, ҷангандозиро бас кунен, ид против ид хита накунен, кӯшиш мекунен ки як қавм ҷамъ мешен, як қавми дигарро против қавми дигарӣ мекунен. бечораи мурдадор дар уҷа гиряву зораву нола карда гашта таки типа шумо дӯстдори ватан, дӯстдори миллат будастен. Не бародари азиз, ҳамин ман алҳамдулиллоҳ ман ҳамин хидам дуртар будам. не ки 4-5 бародари ман дар хонаи анамун бародар будан дар ҳамуҷа, дар пеши анамун модар будан дар ҳамуҷа. хош ягон гап нагуфтем, ягон чиз накардем. мо дар хизматем, мо ҳама вақт дар хизмат будем ва ҳама вақт дар хизмат местем. ми дар кор шава ҷон ма метам. просто иғвоандозиро бас кунен. дар ҳаёт мардак шен. ман бо мегум як бори дига, худ ма бошам, худ Андрей боша, худ фалонӣ боша, худ беҳмадонӣ боша, қаври падармон қатъӣ накардем видео. хаскам ҷаҳон пок. аз худо битарсен да бародаро. бародари азиз, ин мусибате ки омад, ин фарзанди ҳамаи мову шумо ҳай. валлоҳи қасам мегӯм бародаро, ман худма дина қапида натонистам. ман дина худам ох ман ҳозир бигум том бародаро бесполезна ҳайда. просто бародаро шумо бифаҳмен да. э мардаки хуб, чӣ хел нигаҳ кунен ки ранги фарзанда субҳаналлоҳ дар ҳамуҷа омадай гиристаестай мега накунам корчаш задестай шумо хестем байни хитон якдигар фитна дохтестани типа фалонӣ накарди, беҳмадонӣ накарди, исна абача. ин забон як чизе ҳастай ки як сухани ноҷое мегӯӣ ки ҳаёти хитани месӯзонӣ. не расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам ҳамин хел гуфт. мо пайғамбари нозанини мо ҳамин хел гуфт. не пайғамбари мо нозанин мо гуфт ки мақсад як коре кунен ки бар ҷони хитон залал наёрен. аъузу биллоҳ намефорам гап занам да, намефорам. барои ҳам қадар гапа зиёд намекунам. бародари азиз, худо нигаҳбонтон боша. ҳамдардии моро қабул кунед ки ба хотире ки ин фарзанди мо шумо буд. баъзе ноҷавонмардоед ҳастен ки просто дар ҳаёт валлоҳи қасам мардак нестем. барои падари хитон дилтон намесӯза, барои фарзанди хитон дилтон намесӯза. барои 2 видеоро партофтан мехезен, як фитнаое намедозен ки дар уҷа медрои дига садҳо нафар модари пирта фалона, падари пирта фалона тичиба хаб истода. е мардакои хуб, абача дар ҳамуҷа бародаромон чихт будан, бародарои посолства дар ҳамуҷа будан. давлати мо медона ки чӣ кор куна. мо дар кор бошем, ҷон ма фидо мекунам. худо нигаҳбонтон. ягон гапи пасту буланд зада бошем. ҳазорҳо бахшиш. худо нигаҳбонтон.